ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анаи намудора новинкора нишон диҳам. Ино митискаошонанд. Оригиналош қиматтаракай, анаи митискашай, вале сифатшон хубай амина. Ина марҳамат. Ҳозир тарзи манекенда буданашам нишон медиҳам. Чихелай пурра. Нархи ино 600 сомонай. Касе ки опт мегира бо арзонтарак мешава. Ина марҳамат. Бинед лавои думанашам хе турай. Бишифка задагӣ. Рангоша ҳозир саршави видеода нишон додам. Фиолетовый савс ҳозирашда мондай. Ами ранго. Хулоса ина мино ҳамашон кадомиша мебинед 600 сомона. Иёям бори нава. Ҳама ино митискаошонай. Ина мудош аст. Митискаи Дубай ҳамашон. Ина бинед. Сифаташон хубай. ҳаминоям чанд сор доранд. И сорти хушрӯшай. ҳам митискаоям чанд сор доранд. И сорти Дубайшай хушрӯшай. Митискаи Дубай. барои ҳаваи дӯстони азиз ҳангоми харидорӣ кардан ҳамин чизоша аҳамияти ишам ҳамин нархана анамино ҳамашон дӯстони азиз ина бинед беҳтарин ё ҳамаш нусхаҳои 2500 комбахто 2000 комбахтояй митискаҳош на 600 сомони иям донада оптмда бо арзонтарак меша. Касе ки оптм гирифтан мехоҳанд нависед ё ки дита зиёд гиред аллакай арзон мешава аз ин нархҳое ки ҳастай. ёш бо комбахти чихе хушрӯ мулоимак Балх катет. бай балхш хушрӯвак мулоим. И тараф. ҳозир ина бо дигар новинкаошонам нишон медиҳам. бинед ана инош бошай хе қариб то болора вишивка доранд. иноям ҳамхе 600 сомон. ина марҳамат духтаро беҳтарин материало барои шумо метавонед ки дархост кунед. доставка дорем. иҷа дози бояд новинкаи дигар ва ёшам нишон медиҳам то на яке агар мақултон шуд нависед. ана новинкаҳо ина митискаҳои дубайски будай иё видед рангошон нахчони лавои доманаш тур омадагиай беҳад рангои хушрӯ дора. интихоби рангош бисёрай. 600 сомон як либосаш. ина аин ям 600 сомон. ира ма 800 сомонашам нишон дода будам. бай дига хелай и 600 сомонашай. вай дубай хидшай дубайскиш. и митискашай 600 сомаш митискаяй. ина рангоша бинед чихе рангои бисёри хушрӯ дора. ина ҳозир бо дигар хелошам нишон медиҳам. ина намудоям ҳастай 600 сомонӣ. нами тараф ҳамаш 600 сомон. иям гули хушрӯа и турнеу ҳам хеле вишивкая иҷош. рангакошон рангои фасон. ина ҳамаи рангоша бинед то ин ки ба ҳазур интихоб карда тавонед ранги дилхоҳтона ёбед. хулос беҳтарин материало барои шумо. кадомеш ки дар кор шид суратча гирифта дар WhatsApp партоед доставкаша ман мефаҳмонам. боқӣ саломат бошед. хайр.